Ассалому алайкум ака, азу раҳмати калон. Ина доставкаро гирифтем. Ай канали Якай Сафархон ТВ. Раҳмат, доставка дар ноҳияи Қабудиён омадак. Хуб, барори корока. Ассалому алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародаро, айни ҳол дар Фархор қарор дорем. ҳам хонаро бояд обшивка кунем. Обшивкаи гили криша рикоша задем, рафтем хай. ҳазина бояд пеш нишон метам. ина рикош задем, полни тамом кунем. ҳозир бояд тинка сахткуниш мондак. И пешам тинка меояд. ира хостем лента бизанем, лентада тоғри намегирад. Паҳми баъд лента 25 и 30-31. ба ҳамин хотир пешам тинкаи сафед меояд. паҳми ҳамиҷа яги чилай. паҳмиш яги чилай. ина тинкаи галлор задесем. касони да маҳқулам херемонто метавонанд дар WhatsApp нависонанд, ашоти нархнаво суҳбат мекунем бародаро. И баракаи дроза то омлава меояд. то омлава обшивка меояд. ам хеле фасад ам касони да маҳқулам мехонам хе фасад задан ҳам маҳсулотча дорем, ҳам ремонт мекунем. ина 3D заги фасадон ҳама серека партуфтагем, яги чилай паҳмиш серека партуфтем. усимо барои плафонҳоай. инҷа плафон меояд. инам хел ҳама ремонт меояд. рост гап саб бар вақт омадем. ҳаво камтар туман буд, озиам туман ай, камтар туман буд. ба ҳамин хотир рекаша реказаниша навор кардагӣ нестидам. ришта мекашинам, хе таъда ришта мекашӣ. тахтора кадомаш пастае метрошиш, кадомаш бландай. хе падушка мемонад. ина нигоҳ кунед, мо ҳамаша падушка мондем. барои тахтон нитҳои бад буданд, слишком каҷалаи бад буданд. ду тараф угла рекаи угла фуровардем. баъд тахтаи углам фуровардем, ду тарафа фуровардем. баъдан ҳамаша падушка задем. оно падушкаи задагимон метавонад. ина падушкаи задаги бародарон. ҳамин се рекада ҳам хе падушка задагиам. то омлава. хай дальше задем будкем, навор мекунем, пешкашимо мегардонем, дастгири фаромӯшам мекунем, лайкорам мемонем ва дар канал обуна мешавем. бисёриёд мефтем ки гулои фурӯшӣ ҳаст нест бародар, гулои фурӯшиам дорем. метавонед дар WhatsApp нависонед, ашоти нархнавош бо суҳбат мекунем. ина бародаро, обшивкаи барша зем тамом кунем. 6 навардон омадак. ҳозир ишон метам. ина пишам қадаки лента задем. тахта 20 партуфтем, 0 кем лента зем. навардонша айлав то номлава. ина дарозе навардонша зем. ду тараф кулонш додем. ба хотири 27 метр дроз буданаш ду тараф кулон додем. як тарафта тоғри намегирад. ба ҳамин хотир ду тараф кулон додем. хай ними раҳай, мақсад ними раста инҷа. тайра обшивка кардагӣ нестем. тайра обшивка накардем. навардон кулонаш ина шаки саҳар камкам гарм кардесай. овуш чикидесай. ина навардона и барша ленташа зем динам спид кардем. хай лентаи баразем фақат пеши мондагиай. пеши оли аввал ба хотири паҳм буданаш аввал тинка мезанем, баъд лента. ина хай тинкаш мезанем, мебарем мезанем, баъдан падо мебори лента мезанем. лента борики бадай. пеши айлав то улавам хеле меояд. задем будкем, иншоалло навор мекунем. бо пешкаши ҳар яки шумо мегардонем. дастгира фаромӯшам мекунем, лайкорам мемонед ва дар канал обуна мешем. ина тинкое ки обшивка кардем тара. ина меояд. ина ленташе. хай дальше зем навор кунем, иншоалло пешкаши шумо мегардонем. ина бародаро, обшивкаро задем, полни тамом кунем. плафоношам задем. ҳо байнд як плафон ҳай выключателша гирён намешава, худаш кор мекунад. проверкаш кунем. обшивкаи бараш хай пеша ҳозир шо метавон. ина пешаш навардоно турбо ҳама фуровардагӣ тайёрай. ина лента задем, навардона зем, ду тараф кулон додагиам. аю параб ona turba фуровардем аю тарафам.
хай тараф шамина фуровардаги тайёрай. То инҷа сарои даба турвай калта мезанам, босини замин мефурора. Не апшикай пеш хонае, полнина. Полнин тайёрай. Ина полнин тамом кем. Инам қадар танкамон зиётимон. ва касоне ки мехонам хе фасад задан ё ки апшика кардан метавонанд дар номерои зери видео мондагӣ дар WhatsApp имо бинависонанд. Иншалло нашоти нархонамо суҳбат мекунем, закасам қабул мекунем. бисёриҳо мегуфтанд раи дур закас мегирӣ ё не, фарқ надорад бардор ки ҷои дар нархонамо тоқри бигирам мегирем закас. бехои деволи на обналичка зага бисёриҳо мегуфтанд ки бехи ҳола мо апшика мекунем шоф метаҳи чи ҳисобай ки бехо на юра обналичка плинтус мезанем да тараф ин тарафаш уголок омадагиай ина ин тараф уголок омадагиай ин тараф обналичка омадагиай ина ин та пеш хона ина помонин апшикаш тайёрай. ина бародаро дастгира фаромӯш намекунам, лайкорам мемонем ва дар канал обуна мешем. ва касоне ки мехоҳанд роликҳои гулпартиҳои харидорӣ кунанд дар ҳамин номерои WhatsApp ки бинависонанд нашоти нархнамои роликам суҳбат мекунем, дастафтаам дорем. худованд нигаҳбонтон бошад то навбарои ояндаи Сафархон ТВ бародаро.